тамошобинон, ана духтари ма сураи алҳама аз ёд кардай. Кани сарка Марьямҷон, кани сарка хиста ҷота хушрӯшишта. Хади Rabbil Alamin Rahman Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Молодец, духтари ма. Ассалому алайкум тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Инҷа ман каме видео кардам, элакуни ордама. Ман хеле як ду пачка орд мегирам ва ман пешаки элак мекунам барои ягон чи пухтан. Тайёра элак карда мемонам ки баъдан элак накунам. Ана инҷа ман аллакай элак кардаму хостам ки каме барои бега хонума тайёр кунам. Инҷа ман золаи хонумая гирифтодам, як дона тухм мендозам ман, каме намаку об мендозам ман ҳамин хонумада ва рости чанд вақт шуд мехостам тайёр кардан, вале нав чӣ хел гум ҳамин рӯз кардам тайёр. Ва он шахсоне ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, хоҳиш мекунам подписатсия кунед ва лайк монед. Мо ҳам мехоҳем ки камтар каналамон пеш равад ва мо тавонем ки чизҳои беҳтар, яъне видеоҳои беҳтарро пухту пазҳои беҳтар пешниҳоди шумо кунем. Ва инҷа ман каме қимаи гӯшта, яъне гӯшта қима карсодам. ва ин мантупазаки мо хеле майдача аст, барои ҳамин ман камтарак золо майда ҳам фаршамам камтар мекунам. Ҳамин 2 дона пиёз, каме гӯшт ва 1 дона картошкаи калон мендозам. Ва ҳама ба фикро медонад ки чӣ хел хонумаро тайёр мекунанд. хай авқоти обични аст. Мисол хай он шахсоне ки тайёр намекунанд, мисол дар ғарибӣ ҳастанд, ба ёдашон овардем, яъне ки чӣ хел хонумаро тайёр мекарданд. Ва мана инҷа ман картошкаам аллакай реза мекунам ва ба фаршам ҳамроҳ мекунам. дӯстони азиз, шумо нависта кунед чӣ хела хонума бо тайёр мекунем. Мисол бо ҳастанд шахсоне ки ман гоҳ вақт сабзӣ меандозам дар дурунаш, гоҳ вақт ҳам хел мешавам, гоҳ вақт ман сабзӣ қатъи нағз мебинам, шавҳарам нағз намебинад, барои ҳамин сабзӣ намендозам. Лекин ба сабзиам хеле бомаза мешавад ва ман сабзию пиёза гоҳ вақт таф метиям мендозам. инҷа бошам хел обични кардам. ва шумо чӣ хел тайёр мекунед, ҳамин дар комментария нависта кунед ки боз чӣ хели хонума, чӣ хели манту, ҳар кас ҳар хел тайёр мекунад ки мо ҳам донем. Мисол инҷа ман фаршама тайёр кардам, каме равған дурунашта кардам. мана мехоҳам ки золама тунук кунам. золаи ма майдача, чуноне ки гуфтам. анами хел ҳозир тунук мекунем. хай зола тунукӣ ҳама медонад. барои манту, барои хонума бояд зола чӣ қадар яъне нозуку тунук бошад.
тамошобинон, ман аллакай тунук кардам, равған кардам ва манами хел фаршама дуру наштам камтар равған андохта, баъдан каме приправа андохтам. Ина инҷа ман аллакай тайёр шудаги дар муддати як чанд 50 дақиқа ҳам хел тайёр шуд. Инҷа ман камакак бурида барои духтарам додам ва шумо низ тайёр кунед. Авқотҳои миллии мо беҳтарин авқотҳое мебошанд, ҳам ба мазза, ҳам чӣ хел гӯем, ҳам ба мазза ва ҳам ба қувват одамоне ки кор мекунанд. ва анами хел ростӣ дӯстони азиз тамошобинон, илтимос хоҳиш мекунем ки ҳамин канали моро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк монед ва комментария